масҷид, калисо, каниса ва ҳама гуна иттиҳодияҳои динӣ дар Тоҷикистон муваззаф шуданд, ки дар бораи даромадҳо ва молу мулк ва даромади кормандонашон ба мақомот гузориш бидиҳанд. Гузориш додан аз доираҳои масҷиду калисоҳо бар пояи банди нави қонун дар бораи иттиҳодияҳои динӣ ва озодии виҷдон ҳатмӣ шуд. Бо пешниҳоди ҳукумати Тоҷикистон ба ин қонун як зумра тағйиру иловаҳои нав ворид гардид ва бо ба таб расидан дар нашрияҳои расмӣ аз 22 январ ба ҳукми иҷро даромад. Тағйирот аз ҷумла ба моддаи 19 ин қонун ворид шудааст, ки дар он масҷидҳо муваззаф шуданд дар бораи сарчашмаҳои даромад, номгӯи молу мулк, хароҷоти маблағҳо ва молу мулки дигар, ҳайати кормандон ва пардохти музди меҳнати онҳо, маблағи андозҳои супоридашуда ва итлоати дигари зарурӣ ба мақомот маълумот бидиҳанд. Даромади масҷид, ибодатгоҳи пайравони дини ислом ба мисли калисо ва каниса аз ҳисоби маблағҳои хайрияи ибодаткунандагон аст. Ҳамчунон имом ва имомхатибони масҷидҳо дар Тоҷикистон дар маросими азод, таваллуди фарзанд ва никоҳ низ ширкат меварзанд ва барои ҳузурашон эътиқодмандон ба онҳо як миқдор маблағ медиҳанд. Бар илова аз рассоли 2014 ҳукумати Тоҷикистон бо судури як қарор ба раиси шӯрои уламо Саид Мукаррам Абдулқодирзода маоши баробар ба 2000 сомонӣ ва ба сархатибони масҷидҳои ҷомеъ 1500 ва ба имомхатибони масҷидҳои панҷвақта 800 сомонӣ маош муқаррар кард. ин тасмими ҳукумат он замон ба мухолифати бархе аз ахшори ҷомеъ қарор гирифта буд, ки мегуфтанд Тоҷикистон давлати дунявӣ ва умури дин аз давлат ҷудо эътироф шуда, онҳо намехоҳанд, ки ҳукумат аз ҳисоби андози онҳо ба рӯҳониён маош бидиҳад.